Хеле Эминуну, бозори Эминуну буд. Хоб, инҷа ҳам чиста, бозори Корвони хумон, арзон, ба дараҷааш арзон. Ина, ино аз бема шумо нишон битунда, бародарои азиз. Ина магазинои ҷонони палтуноро бинед. 200 сум, 200 сумаш мешавад. Чанд суми хумонда? Чанд сум мега? Хеле соза. Ака, дӯстони азиз, мо ба ҳамроҳи дӯстам Машварат ТВ. Салом, салом. Машварат ТВ мегӯянд, дар ҳамин канали Ютуб аст. Ин мардак ҳамеша дар кор ва фаъолият истиқомат мекунад, дар хизматрасонии ҳамин мардуманд. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш, бародаро, ҳамин канали Машварат ТВра ҳоҷӣ мемона, подписаться кунед, ҳамин ай 1000 бугзаронед шона. Бисёр аз шумо миннатдор мешем, бародари азиз. Мо бо шумо ҳастем ҳама вақт. Чӣ хизмате шид, мо дар хизмати шумоем. Худо хоҳад, ҳамин чизе бренд барои шумо, либосхар, пӯшокхар, обув, чизе мехоҳем, бародарои азиз, мо дар хизмати шумоем. Гӯем ки бо нархҳои арзон, ба сифати баланд мо равон мекунем, бародаро. Чӣ хеле ки шумо мебинед, мо дар худи ҳамин Турсияем. Ана, гӯем ки чизи пастсифат шумо дар равон намекунем. Бо дигар хизматрасониҳо дорем, бародаро, дар канал мо маълумот додагем. Илтимос, ҳамин канали моро ба хотири Худо аввал, баъд ба хотири бобои ҳоҷӣ, ба хотири мо, намедонам, хотири касеро мебинем, марҳамат, подписаться кунед. Ҳамин ай 1000 гузаронеша, як 600, қариб 600 чидагиай. Аз шумо хоҳиш, бародарон, саломат бошед. Ҳана, дӯстони азиз, мақсади дар хизмати шумо ина тамом инамо, тамом инамо. И я бозоре ҳаста, ки и бозор ягон тоҷикон намеоянд. И бозор зури зур буда, арзон, ба дараҷааш арзон. Мақсад ире бин, ранги бозори Корвони хумона, ҳама магазино шина, оптом бозор да оптомай, короче, ҳама чи оптома. Ире бин, ҳама чи оптом. Бародаро, бародарои қадрдон, ҳамун канали Машварат ТВра ҳамин дӯсти мо, ҳамин мақсад, ҳамин дӯсти мо, ҳамин Машварат ТВ, канали Ютуб Машварат ТВ бизанед, меброя. Дорем, подписаться кунед, дӯсто, дар хизмати шумо. Фақат ҳамин дар хизмати шумо. Чизе ки маъқулатона заказ мекунед, инҷа роӣ мекунад. Ин ҳозир ҳаминҷо бор харида. Ман гуфтам, ам яда чака хона мерим, 2 рӯз пас гуфтам, яда чи ман харидам. Ин бор харида, ина роӣ карда иста тарафи Тоҷикистон. Хай, зуро, қулай. Мақсад, бо чизое ҳаста, ки оптом мехара, арзони арзон мехарад, чизои баландсифат, чизои хуб ва дараҷааш. Дар ин бозорро бинед, Машварат ТВ медуроем, бародаро. Дар илтимос, бачаҳо, яна дастгирӣ кунем, бародаро, бо барои ояндаи хумона. Машварат ТВ. Бародарои азиз, каналҳои ма дар Инстаграмам Машварат ТВ, дар Инстаграм Машварат тереи поёнияй ТВ, Телеграмда Машварат ТВ, ТВш калонай, Машваратш ба калон, ҳарфи калон сар мешавад, ва Ватсапам ҳастай. Баъд канали Ютуб каналмам Машварат ТВ. Бародарои азиз, ҳамаш ҳамин як ном хатияй, барои шумо осонай, бародаро. Метавонед ки бидроем, подписаться кунед. Дар Телеграм канали ма ҳама маълумотҳо ҳаста. Телеграм каналмам дар ҳамин номерон пайваста, ҳамин номерои Ватсапом. Марҳамат, бародаро, дастгириро фаромӯш накунед, мо дар хизмати шумо, иншаалло. Хайна, бародаро, бозорро бинед. Ё мақсад меҳнат мекардиян, мегаштиян, ин рӯз дроз гаштаистан, ай саҳарӣ то ҳозира гаштиян. Ҳама чӣ буда иҷода. Мақсад ин, мақсади гапам ки на ҳамин дари бозорда, оптом бозори ҳами Турсия, иҷа арзони арзонаш ҳаминҷа буда. Ҳама ҷода ҳаминҷа арзонай, бачаҳо. Тамом ина буд, мегӯ, молҳои замонавӣ, ки ира би, хеле курторо би, куртои бачагона, хай, турецкий да. Хулосаи гап, ин ҳаминҷа медора, як шапка, тамоми намудаш ҳаст. Ина шумо фақат заказ мекунед, мувофиқи талаб мекунед, заказ мекунед. Ира бинед. Sorry, thank you. Ҳамеша ҷои хориҷиҳо бисёр, хориҷиҳо, урусову немисо, англисоро бисёр, хитоиё, ина мақсад японсову ин ёш полни франсузоан чиян ё мақсад надари бозор. Через ҳаминҷа бигзар. Через дар бигзар, бача. Ина мегзарӣ, мегзари иҷара иреви тамоми чӣ. На, бачаҳо, ман барои шумо прямой эфир кестам, ки бинеду ина чизои Туркияро бинед. Burada tespih alınır ama tespih. Ина ҷоно, ватани мо. Хоб, ина мардаки гап, ман иҷо омадагим як бори дига. Иҷа соли 2012 ма омадагӣ, даёдум ҳами торша дидим, даёдум зад, ки ман ҳамиҷо омадагим, и бозор. Чанд каса эфир дорча? 50 кас. Ина ҷоно, ватани мо, шаҳлои Туркия ҳамаш қоидавӣ. Ина бачаҳо, ина пишаки турецкий, гурбаи турецкий. Хоб, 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 хоб. Хай, мақсад ҳама чи арзон буд, тилло ҳиҷа арзони арзон буданд. Хоб, инҷа ҳам бозоре буда, ки хат хориҷиҳо. Тилло би инҷа барои одамое, ки чашм мегиришона, морои чашмӣ буда ина. Ина, дӯстонам, ина тошна ё қалға ё лақай. Хоб, рафтан мегирем дари бозор. Ҳар кас инҷо бозори арзон бихоҳе, ки ҳамин чизоро Машварат ТВ да медроe, Машварат ТВ да бидроену подписаться кунед. Ҳама чи маълумоти Туркияро шумо да метам, ҳама маълумота мета шумо дородаро. Бидроен, каналшо подписаться кунед, Машварат ТВ бизанед, рақамҳои телефонаш ҳаст, ҳама ҳаст, қоидавӣ. Бародаро, лайк кунед. Чӣ мегӯям? Подписаться кунед. Мақсади зиндагӣ ҳамиай, як кор дане, 100 сол дар бор, як сол дар кор мега. Бидроем, подписаться кунед. Ячи ячи не шумо да нишон мета. Мақсад ҳама чи Туркияро ба навор гирифта, дар каналаш мондагия, шумо мебинед, заказ мекунед, шумо дар рав рӯӣ мекунад. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Ина бозорҳои Туркияро бинед. Исшон хел, исшон. Ина, ина, бачаҳо. Нишон додам бигирем ё ки бикушем? Холдарбай, хе, созе, нағзен, тинҷани мардум, ҳама тинч, корокотон соз, зиндагиҳо хуб, сарбаланду хонаобод бошед. Ҳамин канали Машварат ТВ да бидроин, ҳама каса подписаться кунед. Холдорбой, мақсад ки айҷа чизе заказ кунӣ, роитон мекунад ба нархи дилхоҳ. Ина бародари мо, як бор дига худат бугӯ. Сарбаланду хонаобод бошем, бародаро. Ҳама чизе ки рӯӣ кардам, худо хоҳад, то ҳамин чена жалоб шидагӣ нестай барои сифат, бародаро. Баъзан вақт ягон рӯз агар карго дертар бираса, лекин барои сифат ҷада главный сифатай, бародаро. Сифата ягон вақт жалоб шидагӣ неста, иншолло намешава, шикоят намешава. Любое время, бародаро, занг занед, мо дар хизмати шумо. Каналро фаромӯш накунем, подписаться кунед. Машварат ТВ дар хизмати шумо, бачаҳо. Сарбаланду хонаобод бошед, Худованд ёру мададгортон. Кадометона саломтон алек нагирифтем, бахшиш. Холдорбой, гап нест, саломат бошен ҳама каса. Бо иншолло ки алоқа дем. Ина мо бо қаки дига нишон метум тона у тарафа. Ина бозорро бинем, бачаҳо, ина бозорро бинем. Ин бозорро ха замонавӣ якада будем. Ина медрои Тамоми намудаш ҳаст. Ина. Ина, бачо. Кадом эфир даем? О, духтагиана? Нақш задагиан, тамоман ранг панг намерад, нақш задагиан. Ҳамин фарқиятҳои ё ҳамин айда. Мақсад, ай Хитой, ай дигар ҷо, ай киргиз, узбек заказ мекунанд ку, ҳамин фақат як ранга ё ин ки ягон клей айда, мақсад. Фаҳмидам. Нақш задагиан. Фаҳмам, фаҳмам. Хай, молои Туркия фарқ мекунам хонда. Нақш задагиан, нақш задагиан вообще. Хеле надорам, бародарони азиз, бародарои қанд, зиндаву сарбаланд бошед. Бозори Туркия, Истанбул. Меҷо омадагӣ, манам сол омадагӣ дар дунза. Ина нигоҳ, исш яра, исш яра, исш яра. Ина. Инам Центрфуга даем, таваккали ҳамад ба Худо.